яке аз калонтарин аксияи сол дар бозори Корвон марҳамат шуда гузаштаестай. тамошобино дер накунед. дар магазини 4-7 рӯ ба рӯи 5 дарвоза мешава. марҳамат магазин рақами 11 метавонед биёен. и поёни 12 дарвоза берун. марҳамат биёен. ина нигоҳ кунед. ҳамқа аксияҳои зур рафтаеста ин магазинда. двойка, тройка ҳамаш турецкиян. куртка ҳамаи чӣ доран арзон кардагиян. дӯстони азиз, марҳамат рақамошо ҳам ҳаст дар рӯи экран. касоне ки омада наметавонанд нависен, доставкатон мекунанд. нигоҳ кунед охи двойка, тройка 200 сом, 230 сомон, 220 сомон. анам хел нархгузорӣ шудагиай тройкаҳои туркӣ. рақамошон ҳаст. духтаро бори дигар такрор кунем. чизе ки нафаҳмиден суроғара ё ки ягон нарха муроҷиат кунед. шумода пурра карда мефаҳмонанд. аз 70 сомон сар мешавад нарх дар ин нуқтаи савдо. жимпиракҳои хушрӯ равози то охири навора тамошо кунед. жимпиракҳои фасони туркӣ вязаниҳои хушрӯра 70 сомон кардагиян. бовар мекунед. баъдан ҳами тройкаҳошон ҳамқа хушрӯай духтаро ангоркаяй арзон кардагиян. успед кунед. ҳамаш бо падбрендай, ҳамаш фасонай. мана марҳамат метавонед бо биёен ай пешхатон бинед. ана и жимпирора гуфтум духтаро 70 сомонӣ кардагиян. ма ҷудогона бо навор гирифтагим мемонам. бинен ҳатман. нигоҳ кунед. двойка, жимпир, туника иҷара бинед. ҳамаша 100 сомон кардагиян. двойка дора, тройка дора, туника дора. супер аксия рафтестай духтарако. аз аксия қафо намонед. нигоҳ кунед. анамхе кардиганои фасони туркира ангоркаанд. бо духтаро диден аксия эълон кардиян 120 сомон. бовар мекунед. ягон ҷода ҳамин чиз ҳамин нарх нестай. успед кунед биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор магазини 4-7 аз дарвоза поёнай. аз 13 дарвоза поёнай. 12 дарвоза хулас рӯ ба рӯи 5 дарвозаи тарафи пажарка мешава. нигоҳ кунед. беҳад хушрӯ магазин рақами 11. барои маълумоти бештар рақамашонам мемонем дар рӯи экран. марҳамат нависен. бо катихчон ҳамсӯҳбат шавед. нигоҳ кунед. ангоркаҳои оригинали хушрӯи туркӣ 120 сомон кардиган. ина беҳтарин вариантҳо. ҳатман биёен. духтарако ҳамқа аксияи зур рафтестай. нигоҳ кунед. дар двойкаҳои фасони ангорка ҳам юбуч нишастай, ҳам брюч нишастай. марҳамат каседа дар корай биёен. нигоҳ кунед. 230 сомон бовар мекунед. турецкия чихо хушрӯад. мана 230 сомон. успед кунед. бо касоне ки омадан наметонанд нависен, доставка доранд. бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни дарвозаи 12 мешава. магазини 4-7 магазин рақами 11. биёен духтарако аз дарвоза берунай. ана қисми болора нигоҳ кунед. иёям ҳам хеле юбкагиян 230 сомон ангорка. ана ино боша аксия шидай 200 сомон. ҳам юбкадорш ҳастай, ҳам брючниш. нигоҳ кунед чихо хушрӯай. диден ҳамаи цветош ҳаст духтаро. 200 сомон. аксияи калонтарин. ина ози аз наздик нишон метем. бинед чихо удобниякай. жимпиракшам дарозакай. диден баъд юбкаша бинед чихо хушрӯай. тонки вязкай чӣ намешава турки. марҳамат ира бинед. чанд намуд омадагиай аксияи новогодни. беҳтарин аксия. ҳатман омада тамошо кунед. чӣ хеле гуфтум духтаро. омада натонед нависен. шуна доставкаам доранд. ина қисма нигоҳ кунед. қисми боло иёям ҳамин нархая 230. ана иноям 230 сомон. ҳамаи цветош ҳаст. грандиозная аксия рафтестай тамошобино. қафо намонед аз аксия. хеле аксия ягон ҷода нест. марҳамат бори нав омадай. нигоҳ кунед. инамиё ҳамаш бори новинкае. тройкаи ангорка бо ваёшон туникаошон остиндоракан. айболо кардиган дора бо брук дорад. тройкаяй хулас 400 сомаяй 220 сомон шудагай. бовар мекунед. 220 сомон. шок нарх. марҳамат каседа дар корай метавонед муроҷиат кунед. ҳамаш падбрендай. нигоҳ кунед. ҳермес, шанел, луи витон, диор хулас ҳама намудаш ҳастай. нигоҳ кунед. охи чихе фасончае 220 сомоне духтаро. успед кунед. барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. ҳатман биёен. бозори Корвон поёни 12 дарвоза. аз 12 дарвоза поён духтаро. 4-7 номи магазин. мана дар плакатчун 4-7 навистагай. рақами 11 магазинтон. рӯ ба рӯи 5 дарвозаи пажарка мешава. ино аз тарафи Тилобозоранд. марҳамат духтаро бовар кунед. хели нарх дига намеёбен. успед кунед то тамом шиданша. ина ҳамаи брендо ҳастай. тройкаҳои фасони хушрӯ 220 сомон ангорка.
ҳами қами двойко хушрӯай духтарако ина нигоҳ кунен турецки тонки вязкай нигоҳ кунен остинош фонарик духтагай бинен чихо хушрӯ қавсак ина каседа дар корай ино 350 сомоноҳо ҳозир акция шидай 230 сомон диден чихо фасончай 6-7 расветкои хушрӯ дора марамат метавонен муроҷиат кунен доставкатон кунан ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор поёни 12 дарвоза мешавад духтаро магазини 4-7 магазини рақами 11 ина цветоша нигоҳ кунен духтаро 230 сомонӣ беҳад расветкачиҳои фасон дора мана успед кунен 230 сомон распродажа духтарако анами хел жимпиракои хушрӯви туркӣ 70 сомон штагай бовар мекунен ира бинен чихо хушрӯчаян 70 сомон бо я намуд расветкои хушрӯ доран ира бинен мана 70 сомонӣ ғавсакаки хушрӯай бозори Корвон тарафи Тилло бозор поёни 12 дарвоза мешавад духтаро ай дарвоза берун магазини 4-7 рақами магазин 11 нигоҳ кунен 70 сомон диден чомнай сини коричневый бордовый ҳамаи цветҳо ҳаст бо ҳамаш хушрӯан ира бинен охе мана агар ки нафаҳмиден суроғара рақамашон аст дар экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ва духтарако нигоҳ кунен охе иқа хушрӯвай анамихе безрукавкои новинка омадай магазини 4-7 и бо расветкоша намеген ина ҳозирак бор омад ҳамаи расветкош ҳастай 180 сомон и хели нархи ягон ҷода нест духтаро успед кунен ина 180 сомонӣ ҳамаи расветко ҳамаи размеро ҳастай дарозиша диден аз зону хеле поёнай диден дарози хушрӯвай мана 180 сомон успед кунен барои савдо мегирен барои хутон мегирен духтаро беҳтарин сифат бо нархша намеген нархи зури зур бозори Корвон тарафи Тилло бозор поёни 12 дарвоза аз дарвоза берунай магазини 4-7 магазини рақами 11 рӯ барои 5 дарвозаи пажарка мешавад духтаро марамат биёен борошон ҳамаш новинкаай ҳамаш акция рафтестай ҳамашта бо нархҳои дастрас метавонен харидорӣ кунен